подписаться, фармуш накмайли. Анвар. Ой, худойман. Челси. Масалима. Бахшиш. Помнак ки хонада чертидим амита паридим рафтум поён. Илтимос биним абухор биним хордист. Албатта ҷон, албатта. Хамхе. Аха. Сок темада сок. Басай. Ман тра дӯст медорам. Марам тра дӯст медорам. Анвар. Яъне мегум ша. Бахшиш. Кэтрин? Кэтрин? Челси. Челси? Анвар, ман нафаҳмидам, чӣ гапе ҷа? Ҳеҷ гап нест. Ягон гап нашудай. Просто медони дӯсти беҳтаринам мехоҳад қатъи арӯсам шинос шава. Ман Челси, ман Кэтрин. Ашносоӣ шудам, манам. Анварҷон, вой худои ман, ба ту чӣ шуд, Анварҷон? Лексус салом. Ба ту чӣ шуд? Я ҳодисача. Мебахшен, киянд шумо? Чӣ хел ман ки? Ман арӯзшавандаш мешавам. Чӣ шуд? Чӣ гап? Куҷот ҳаракат, куҷот? Ҳамаҷом дардадормад, илтимос, кам гап занед, вообще гап назанед, илтимос. Духтур гуфтага ки овози зиёда ҳама ҷо дарман мешавад. Ҳей, Лекси, метавонӣ барои ман кам тарак шир брези ай холодильник майли? Илтимос да. Раҳмат. Ин ранги хоҳарчамай, духтари амакимай. Хайрате. Асалҷон, ман ту ҳамин ҷаба. Асалҷон? Ман тара чанд бор гуфтам дига мара нагӯй хеле гапои ширини пирини асалча. Бас кӣ? Чӣ? Асалча дига мара нагӯ. Анвар! Нима bo'ldi? Сюзан. Чӣ гап? Чӣ хеле даиҷа? Чӣ кӯмак даиҷа? Ман просто мехом қати шавҳар шавам. Ман мехом қати шавҳар шавам. Дарсора меги? Ай ҳафтаи дига сар мекунем дарсора, майли? Ман дарс парс нагуфтестам, чӣ хел дарс? Дарсо ай ҳафтаи дига, майли? Ман нафаҳмидам, чӣ хел дарсро гуфтести асал? Анвар, вой худои ман. Худозад. Ишкай бо. Даниэла? Оча? Чӣ кор мекунӣ иҷа? Очашм дай? Бахшиш, илтимос бестен. Чӣ гап иҷа? Тез заку гап зан, чӣ гап иҷа? медоне, мо ҳозир хоб дидистем. Мо ҳамамо ҳозир дар як хоби калон даем. Хандавара, Хоб? мо ҳамамо ҳозир дар ин як хоб да иштирок кардистем. Агар гап назанем, мо духтури ҳақиқиро фарёд мекунем. Духтур! ҷаноби Ҷайбалӣ? Ҷибавӣ навистагия, раҳмат. Анвар? Грейси? Бош кишидаки бой. Хонам духтури Грейс? Анварчик, ин ҳама духтаро киян? Анвар, киян ин ҳама одамо? хеле одамои важни ҷамъ шудагия, медонин, оила, дӯст, хештабор, фаҳмидастин? Маълумае ку? Ва як нафари хело ҳам важни. Кия ёдам? Биёбасиш кинен, медонин ку кира ман дар назар дорам. Гап зан ки ин ман. Чӣ? Ту духтари амакӣ чӣ? Амакӣ? Кӣ гуфти гапа? Ту духтари амакӣ ши, и дӯсти наздик шай. Не. Ту дӯсти наздик ши. Ман арӯсуш. Маем арӯсуш. бачаҳо ҳамҷашда дил томада бисӯзам ҷанги духтарома период накунам. Асал? Вой худои ман, Анварҷон куҷо шуд? Хуш омадин. Имрӯз ҳавои хуб. Лекин чишмои тай ҳаводам хубтаракай. Анвар? Сара? раҳмат ки бачаҳо ки тамошо кардин, лайк подписать фаромӯш намекунем. Чиркола боло мекунем, ҳаракатҳои ман барои шумо бачаҳо. Колокольчика бижумонед, арзутон бисёр мешавад. Бошин саломат, мардими тоҷик.